салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. хабарҳо аз дохили утоқи либосивазкунии дастаи Манчестер Юнайтед. гумонам миёнашон ба истилоҳи муш пайдо шудааст, ки ба корҳои улегунар Сулшер монеа мешавад. баъди торумор аз ҷониби дастаи Ливерпул, бозигарони дастаи Манчестер Юнайтед миёни худ эътироз карданд ва ба хулосае омаданд, ки мутахассиси норвегӣ аз уҳдаи тактикаи бозигузорӣ намебарояд. пойгоҳи хабарии машҳури The Guardian дар такя ба инсайдер аз дохили бошгоҳи Манчестер хабар дод, ки футболбозони даста мутахассиси 48-соларо мавриди интиқод қарор доданд ва бовариро нисбати истеъдоди мураббигии ӯ аз даст доданд. гуфта мешавад, ки Сулшер бо сабаби эҳтиром гузоштан назди кулли бозигарон ва ҳайати раҳбарияти бошгоҳ то ҳол дар симати сармураббигӣ кор мекунад ва ин ба натиҷаҳои дилхоҳи даста халал ворид месозад. аз ин рӯ бозигарони даста аз раҳбарияти бошгоҳ хостаанд то Сулшерро бо ягон мураббии кордон ва таҷрибадортар иваз намоянд. хабарҳо доир ба иваз намудани Сулшер бо мутахассиси итолиёвӣ Антонио Конте дар расонаҳои иттилоотӣ зиёд аст ва гумон меравад, ки дар сурати истеъфои сармураббии феълӣ маҳз Антонио Контеро ба даста меоранд. девҳои сурх воқеан дар ҳаят мушкилӣ надоранд. дар хати ҳамла беҳтарин бозигарон, хати нимҳимоя низ аз бозигарони беҳтарини дунёӣ пур аст. дар хати дифоъ мушкилӣ нест, вале натиҷа мисли натиҷаҳои як дастаи назарногир ба мисоли Вест Бромвич аст. ҳафтаи гузашта воқеан иди футбол будааст. Ливерпул МЮро зад, Реал Барселонаро ва Зенит миёни Спартакро шикаст. аз ҳама зур ПСЖ-ву Марсел шуд. натиҷа мусовӣ, на сих сӯхту на кабоб. буд набуд, ду сарсупурдаи футбол ва ашадитарин мухлиси дастаи Вест Бромвич бо исми Алан ва Ҳелен Мол буданд. онҳо ҳанӯз аз давраи ҷавонӣ ба ин даста мухлисӣ мекарданд ва амри тақдир Алан Молро бо сабаби вазифа гирифтан дар сохторҳои қудратӣ ба Манчестер овард. ҳамсари ӯ Ҳелен Мол низ бо ӯ ба Манчестер омад ва дастаҳои пурҳашамати ин шаҳр аз қабили Сити ву Юнайтед ҳеҷ ҷои Вест Бромвичро иваз карда наметавонистанд. онҳо кӯшиш мекарданд, ки 150 километр роҳро тай карда бозиҳои дастаи Вест Бромвичро ҳатман дар майдон тамошо намоянд. дастаи Вест Бромвич 2 рӯз пеш дар чемпионшип рақобати мушкилеро бо дастаи Бристол Сити пушти сар кард. Алан ва Ҳелен Мол бо мошини дӯстдоштаашон ба тамошои бозии дастаи дӯстдоштаашон рафтанд. бозӣ ба қавле кирои 150 километр роҳро тай кардану дар ин замони қиматии сӯзишворӣ масраф кардан буд. Вест Бромвич Бристолро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод ва ин ба хости дили оилаи хушбахте бо номи Алан ва Ҳелен Мол шуд. бозӣ тамом шуд ва онҳо роҳ гирифтанд сӯи таваққуфгоҳи автомобилҳо то мошини дӯстдоштаашонро гирифта шоду масрур ба хона баргарданд. аммо онҳо ба таваққуфгоҳ рафтанд, мошин нест. мошинро кайҳо ғоратгарон ба қавле ба яғмо ё ба яғно бурданд. пойгоҳи хабарии Manchester Evening News ин хабарро расонаӣ кард ва он ҷо Алан ва Ҳелен гуфтанд, ки бо ин мошин чӣ хотираҳое доштем. ӯ ҳеҷ гоҳ вайрон намешуд ва як қисми оилаи мо буд. ана акнун ӯро дуздиданд ва аз ҳама бадаш ин аст, ки тибқи нақша мо бояд ба хона бармегаштем. корҳо зиёд буд. ба тақдирашон бо як дӯсти дерин вохӯрданд, ки иҷозаи шаб рӯзкуниро дод ва онҳо ҳамон ҷо монданд. полисо ҳоло автомобилро наёфтанд, вале хабар доданд, ки ин аввалин дуздии мошинҳо нест, ки дар замони бозии Вест Бромвич рух медиҳад. ана ҳамин хел қисса дӯстон. ман ба ҷои онҳо мебудам, агар Вест Бромвич Ливерпулро бо ҳисоби 863-0 ки шикаст медод, аз баъраш мегузаштам. мо шумо ки ҳамчун як тамошобин футболу футболбозонро баҳо медиҳем, намедонем, ки воқеан ки кадом як вазифаи пинҳониву бузургеро дар майдон нишон медиҳад ва кадом бозингар чӣ нақше дорад. хулас бо кафолати 100% мо аз Терри Анри футболро камтар мефаҳмем. ана ҳамин Терри Анри, собиқ футболбози дастаҳои Барселона, Арсенал ва мунтахаби Фаронса гуфтааст, ки нақши Месси дар бозигузориҳои ПСЖ хеле кам аст. акнун бубинед, ки ӯ дар ин маврид чӣ мегӯяд. Месси дар вақти бозӣ хеле кам ба тӯб мерасад. ман намегӯям, ки ӯ дар ПСЖ фаъолияти бад дорад ва маълум аст, ки ӯ акнун кам кам мутобиқ мешавад. ба андешаи ман, агар Месси дар маркази майдон бозӣ кунад, натиҷаовар хоҳад буд. фикр намекунам, ки аз ҷониби рост мондани ӯ натиҷаи дилхоҳ биёрад. ҳоли ҳозир Месси марҳилаи на он қадар хуби фаъолиятро паси сар мекунад, вале агар дар марказ бозӣ мекард, ин чизро мушоҳида намекардем. бояд роҳи ҳалли корро пайдо намоем, ки
ки Месси, Неймар ва Мбаппе якдигарфаҳмии хуб пайдо намоянд. Ман ягон нақшаю маслиҳати хубе дар ин мавзӯъ надорам, вале Месси аз ин сегона фаъол ба назар намерасад. Месси дар ҳуҷумҳо кам иштирок мекунад, гуфтааст Терри Анри. Терри Анри назари худро гуфт ва ин ягон ҷои бадӣ надорад, вале ӯ ҳеҷ гоҳ на мураббии ПСЖ мешавад, на Барселона ва ба ӯ бигӯед ки аз пеши мухлисони Месси ҳам набарояд ки ҳозир он қадар вақти мувофиқ нест. ин мухлисони Барселона ба як Роналд Куман қасд надоштаанд. ҳамон рӯзи таърихии шикаст дар Эл Класико танҳо автомобили Роналд Куман зарар надидааст, балки ситораҳо ва бозигарони дастони ин бошгоҳ низ ҷабр дидаанд. Карлес Пуйол, собиқ ҳимоятгари Барселона ва номдортарин футболбози ин бошгоҳ, аз мухлисони Барса шикоят кард ки баъди бозӣ мухлисони ин даста ба автомобили ӯ ҳуҷум карданд ва садди роҳи ӯ шуда суханҳои қабеҳ гуфтанд. ӯ гуфтааст ки ин одамон мухлиси ҳақиқии дастаи Барселона нестанд. ман баъди оне аз таваққуфгоҳ баромадам ки мухлисон аллакай ба автомобили Куман ҳамла карда буданд ва мошини ман ҳам аз ин тазоҳурот зарар дид. ман намедонам онҳо маро таҳқир карданд ё на, вале ман радио гӯш мекардам. ман медонам ки Куман ва аҳли оилаи ӯ ҳоло дар ҳолати хатарзо қарор доранд. Барселона бояд ин чизро ба тартиб дарорад то осебе ба дигарон нарасад, гуфтааст Карлес Пуйол. охир маро мебахшаду Барселона ба ким кадом як алавес набохтааст ку дар муқобили сахттарин дастаи Испания Реал Мадрид шикаст хӯрд. ин ягон ҷои бадӣ дорад? номувофиқтарин осеб барои фаъолияти соҳибноми ҷавони футболи Олмон Эрлинг Ҳоланд. дар вақти шӯру шавқ ва зуҳуру номбарорӣ Эрлинг Ҳоланд аз мушакҳои зонуи пой осеби ҷиддӣ бардошт ва имсол дигар ба майдон намебарояд. ин хабари бадтарин барои кулли мухлисон ба истиснои Муҳаммад Салоҳу, Мбаппеу, Мессиу, Роналду мебошад. инҳо рақиб аз даст доданд ва мухлисон голҳои зебои ӯро. вале ин хурсандии ситораҳои футбол гумонам дер давом намекунад. пойгоҳи хабарии Билд иттилоъ дод ки Эрлинг Ҳоланд аз зонуяш осеби ҷиддӣ бардошт ва тахмин меравад ки таи 6 ҳафта ба майдон намебарояд. ҳоло сомонаи расмии бошгоҳи Боруссия муҳлати дар осеб хор рафтани норвегиро дақиқ нагуфтааст, вале таҷриба нишон медиҳад ки муҳлати барқароршавии чунин осебҳо аз 6 ҳафта зиёд вақт мегирад. сармураббии дастаи Боруссия Марко Розе дар дирӯза нишасти матбуотиаш гуфтааст ки ман табиб нестам ва ин мавзӯъро дақиқ шарҳ дода наметавонам. ин ҳамон осеби маъмулӣ аз зону аст ва табибон ҳоло муҳлати барқароршавиро нагуфтаанд. собиқ футболбози Айнтрахт Ян Аге Фертов ки дӯсти наздиктарини оилаи ҳоландҳо ба ҳисоб меравад, дар эфири телевизион гуфт ки бозӣ бо дастаи Аякс охирин бозии Эрлинг Ҳоланд дар соли 2021 буд. аз ин рӯ Ҳоланд бозиҳои муҳимеро муқобили дастаҳои Лейпциг, Бавария дар Бундеслига ва Спортинг дар Лигаи Чемпионҳо аз даст медиҳад. бо ҳамин кинои Боруссия дар соли 2021 ба анҷом расид. Эрлинг Ҳоланд замоне аз осеб бармегардад ки гумонам Боруссия дар ким куҷои ҷадвал аст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.